Салом алейкум, ман Муҳаррам аст, ташвиси директори компания Фабелек. Ина каталоги нави мо. Ина борои ки ма заказ кардагим духтаро ина. Ёроси кап кудаком ҳиҷашо надод роҳӣ кардан. Ина аз ман камакак дар бораи мо маълумот медиҳем. Духтаро ина. И барои танара истифода мачалка ҳай, неки дурунош собунак дора. И бӯи чӣ хел бикун? Бӯи ширинак мекуна, бӯи лимон. Касе ки бӯи меваро дӯст медорад, ҳатман ҳамин истифода баред, пушаймон намешавед. Ана иш духтаро бӯи малина мекунад, на самом деле. Ина инҷа мекунед собунакҳо дорад, собунакҳош та сахта ки хушра канда, чанқа истифода бурдан мешавад духтаро. Неки бушта гап неста. Духтаро ма айё доб таи заказ кардам, чунки закази ё бисёр аст. Ана духтаро ман як гел пуртушу дафъа гирифтам, бениҳоят гели беҳтарин будааст барои бадани ки қоқаи сухояй и беҳад хушрӯй. Амаш ина духтаро ина кремай барои машинкои рура хушрӯй мекардаги и бениҳоят қимат буд, неки и каталог арзон омад. Ман дута гирифтам. Бениҳоят гаранти қатъия машинкоро нобуд мекунад духтаро. Ана дута буйди кафе, духи буйди кафе бисёр заказаш бисёр аст. Кай ай бигирам да хона вообще намемонад духтаро, и да савдо меравад. Ина духтаро ин кремора и рости гап шампуншам беҳтарина, хачан бо беҳад хушрӯй духтаро. Нигоҳ кунед, ина артикулаш 2608. И духтарое ки дасти сухтагӣ, пои кафидагӣ, рӯҳи ки сухоӣ ва қоқай бисёр мекава, ҳамин истифода баред ба гарантишка ки соз мекунад духтаро. Инаишам бӯи шафтологӣ мекунад, неки буш бениҳоят хушрӯй, ҳамне ки истифода баред беҳтарин айда, дасти рӯда беҳад хубай. Ина духтаро бо нигоҳ кунед, ман як та дига духи гирифтам, ӯ дафъа дезодоранча гирифтам, и дафъа ини духи гирифтам, неки буш баланди хушрӯй. Ини гел дили душ. Ай ҳама гели дӯст медоштаи ман. Бӯи гул мекунад. Ини гелам беҳад ширинаки бӯи хушрӯ мекунад. Чӣ чапа мекунад? Духтаро бинед, ман чанд та собун додагам. Не собуни детский аст, неки на самом деле зурай. Бӯи хушрӯ дорава сахтакай чӣ қа истифода мебарида? И бениҳоят собуни батаражаш духтаро. Ина як тоналка гирифтагим. И тоналка чӣ хел бикун? Одамое ки макияжи баланда дӯст намедоранд ку, мекунӣ намегӯӣ ки дар рӯ тоналка кардаи ку, ай ҳамин бигире истифода барӣ, пушаймон намешавӣ. Бениҳоят тоналкаи беҳтарин аст. Ина қалам барои лаб беҳтарин аст. Бовар кунед, беҳад ман ё дӯст медорам. Ама далши ки рафтем диёш. Ина духтаро чеки ман. Ина духтаро нигоҳ кунед. 8795 рубл ман бор заказ кардагим духтаро. Неки ай ойле ки ман минус шидагия, ман 4500 спортагим духтаро. Далшиш иш ай ойле ки минус шидагия духтаро. Анак рафтем. Духтаро нигоҳ кунед, ман тари шампуна беҳад бисёр мезанам, чунки тарафи Россия боша медонед ки духтаро да 200 рубл шампуни соз намеёбед духтаро. Ин шампун беҳад шампуни хушрӯй духтаро. Беҳад бӯи хушрӯам дорад. Мӯҳа и датунашам балзамам дорад, чунки мӯҳа мешӯи рушди хушрӯ мекунад, ҳавори беҳтарин мекунад. Бе балзам маскарам истифода бурдан мешавад духтаро. Ама бо чӣ гирифтем духтаро? Ина гел дили души ботаника. бовар кунед, и беҳад хушрӯй духтаро. Агар кадметон истифода бурдагӣ боше, медонеда, пушаймон намешавед духтаро.
не бӯйни хеле гул мекунад, не ки аҷибе бӯ шуда, бӯи хушрӯ дорад. Ман вообще истифода будаги набудам, не ки дафъа гирифтам, беҳад мақбул мешавад. Инешам ботаника гел дилия душ игли баҳор мекунад ку бениҳоят нав мева медозанд ку гул мекунанд аҷоиб бӯи ҳавай мекунанд духтаро бениҳоят бӯшам зурбут аст на самом деле. ина иша бинед духтаро иш бениҳоят ама мақбул шид, не ки ман як дона заказ кардаги будам тамом. дидед духтаро бо чанд калона нигаҳ кунед духтаро вообще 40 миллион ина чени шампуна гел дилия душ бовар кунед бигире мумкин як моҳ истифода баред. анака рафтем духтаро инаи шампунай гули бӯи садбарг мекунад духтаро шампуне аст ки ия мешӯи мӯйои тунак боша мӯҳоро ғафз мекунад рехтани мӯҳа кам мекунад ҳам бӯи хушрӯ дорад беҳтарин шампуна. ина ишам ай ҳамоҳай иш буш баланди бад нестай нежни якай неки шампуни беҳтарин оҳай духтаро ай маскашам истифода мебарем. ина духтаро ишам ай ҳамоҳай беҳад ира ман беҳад истифода бисёр мебарам запасам бисёр дорам духтаро и беҳад хушрӯе ки ман ганда мада мақбулайда ҳамин шампунаи фобели нангаку чила 400 миллиметр духтаро дига ё ҳамаш ҳамин шампун гел дилия душ ина меан духтаро нигаҳ кунед компанияи каталог чӣ розӣ кушондаги барои духтарое ки 100 балл